хоҷагии деҳқонӣ дар Россия, хоҷагии деҳқонӣ дар Россия чӣ хел кардан мешавад? Хеле хуб мешавад. Ҳамин бисёр қишлоқҷоҳою бисёр мана ин чӣ мегӯянд древниҳои ҳамин Россия бисёраш ҳозир беодам мондагӣ. Шумо агар ки ҳамин қишлоқи худатон 5-10 коргара бареду ҳамонҷо ба хоҷагии деҳқонӣ кушоеду картошка мекоред, карам мекоред, чизе ки мешад ҳамонҷо ба мисол ҳамон яраша минтақаш ба мисол чизе ки мешад кунед хеле хуба. Чибаки мардуми мо коргарай. Дар он ҷо осонтартон мешад. Агар ки ният кардан бошеду мехоҳам кунед гӯед, рафта кардан гиред, натарсида рафта кардан гиред. Ягон қинигариш нест. Фақат коғазаш якта юриста мегиред, а худи ҳамон местни одамо, русои худаш ки коғазҳотон асос карда тият. Коғазтон як бухгалтераш ма местни одамош гиред ки худаш мисол ҳисоб китобаш рафта кардан гирад. Шумо ба осон мешад коратон. Аста-аста ёд мегиред. Аввал вел баъзан шумо фреб мекунад, баъзан дурӯғам мегӯд. Ҳеҷ гап не. Як бор, ду бор, се бор ёд мегиред. Манам ҳамин карда ёд гирифтагӣ аста-аста. Чӣ ба ин гапа гуфтам ки бухгалтераша гиред худаш, чӣ ба ки налоговаш ба худаш давутоз карда рафтан гирад. Шумо касе ғам натият. Ана юридически документацияшам якта ҳамонҷи юркомпаниё ҳай, ки юристи сделно мегиред. Доимо ойлик ба нагиред юриста. Сделно гиред достаточно. Пулаша метият регистрация карда метият шумо ба ҳамин документотуна. Бо вақти дар коритон ба договор дар кора чиз дар кора сделно пулямо як договора метият карда метият. Сделно қати юристо кор кунед пур онҷо ба юрист. Ҳама қа бисёр аст ки ҳамин Россия чӣ бисёр аст, юрист бисёр аст. Бо ипотека квартира грам ё не дар шаҳри Краснодар зиндагӣ мекунам устоз. Ҳамватанони азиз, агар ки шумо дар Россия зиндагӣ дореду, мумкин ки гражданин Россия бошеду, анами шумо ба вай ҳар моҳ вай метиед ку квартплата метиед ку ҳар моҳ квартплата дода истодед и так далее. Шумо анализ карда бинед, пуле ки ипотека ба квартира гиредага ипотека ба диққат кардестед. Ипотека ба квартира гиред. Ҳамин ипотека ба квартирага гиред. Пуле ки ҳар моҳ аренда метиед ку, агар ҳавай қати рост бошад, на мисол шумо ҳар моҳ аренда ба 30,000 рубл дода истодед. Мисол ҳар моҳ аренда ба 30,000 рубл дода истодед. Шумо граждан Россия. Агар шумо ипотека квартира гиреду ҳамон як моҳа пуле погашени ҳамон банк 30,000 бошад ё ки 25,000 бошад, ҳамон муддат ба гиред. Чибаки ҳамон пуле ки ҳар моҳ и так шумо аренда ба дода истодед, ҳавай мерад аста квартира шумо мемонад. Ва шумо и так дода истодед ку се равно дода истодед ҳамон пула. Ва шумо ба квартира мемонад се равно. Ин ба фоидаи шумо мешад. Чибаки 3 сол, 5 сол, 10 сол ага ҳамонҷо граждан Россия бошеду 20 соли дига ҳамонҷо зиндагӣ кунед, ага баҳробир як ҷо дар кор ки зиндагӣ кунӣ. Баҳробир вай пули шумо метиед дигароба. Луши ҳамон пула тиед хона худатон мемонад вай беҳтар. Не ки агар ки мисол аренда шумо ҳар моҳ гирифта истодед 15,000 рубл ба ҳар моҳа оплата банк 50,000. Бо накунеду ин кора кунед ки ипотека ба квартира гиред ки баъд қарз ба мефуред, пулотон нест мешаванд, азоб мекашед, дар кор нест. Бо накунед ин кора. Дар ноҳияи Шаҳристон, устози азиз, ба фикри шумо кадом бизнес кунем? Шаҳристон ҷои зебо. Бале, манам мегӯям. Шаҳристон ҷои зебо, як умра мирақати тамоми мардуми тоҷик мерад мебиёд Хуҷанд мебинад ин чиза. Шаҳристон ҷои хуб аст, ҷои зебо аст. Шумо се намуд бизнес кунед дар Шаҳристон хеле хуб мешад. Якум намуд истеҳсолоти, ягум маҳсулоти натуралӣ. Ман хотирам ки як бача пешам омада буд, доимо мегуфт ки маълим ман чӣ кор кунам. Ман гуфтам як молочный продукт бурор. Қаймоқи Шаҳристон гуфта ҳамон бача ҳамин маҳсулота буровард. Аввал номаш кимчи ки буд, як номаш кимчи ки буд, омад гуфт ки маълим ман ҳамин ширу қаймоқам овардастам. Шаҳрба ба фурӯх нарафта истода 30 сун. Ман гуфтам номаш чӣ? Як номи чимчи гуфт. Ман гуфтам око худат фикр карда буро. Ту конкурентоспособный барои шуданат номата правильно мон. Ман қаймоқи Шаҳристон. Шаҳристон гӯя ки любой одам меноне ки унчи чизи тоза, бо давои тоза. ҳамин қаймоқи Шаҳристон нависта бурорадага тамоми магазиние ки медод ку якдам ба бораша гирифтана сар кардан. Барам агар шумо дар ҳамон ҷо бошед, шумо ҳаракат кунед ки ё ферма кунед, ҳаракат кунед ки реабилитационный центр кунед. Реабилитационный центр менои чи ай? Ин як курортная зона. Ин беҳад бизнеси хуб мешад дар территорияи Шаҳристон. Ана профилактически чизҳо сохтантун дар кор. Бинед, барои туризм кор кунед, направление туризма кор кунед, барои дамгирии мардум. Баъд рӯи роҳа дидед чӣ қадр кафею ҳаме чӣ бисёр аст. Просто ҳамаш аналогично, похоже.
ҳамин похоже, кофеинаш манту мефурӯшад, ваша манту мефурӯшад, ҳамаш похоже. Шумо як чиз дигартар кунед, неки закусочная, чебаки трасса, дальше сервис, автосервисе хуб кушед. Ҳамин вес шаҳристон ҳам дорафтагиш бе, ягон та автосервис нест. Як мошин шикастане дорад, вулканизация буданаш, як чи, хо поим мефуред то тараф истрафшан ба бата ягон чи ёбед меёбед. Шаҳристон бо ягон чи ҳамин чизо нест. Ман ҳамин чизо се равно мардои мо ба даркорай оянда ба. Ҳозир даркор аст, оянда тем более даркорай. Хай фаҳмо якта мойка аст ки як бор кор мекуна, як бор кор намекуна. Якта мойка аст ҳамон сари раба, пеши ҳамон дута шер истодагӣ ба, то кор мекунад, то кор намекунад, бо хушаш биёд мекунад, бо ҳавай барои грузовикҳои калон буда. Вай чанд боре ман мефурам, мехоҳам мошинам шум як се бор аст намеёбамаш. Баъд ҳама қадар ҳамин чизо пул мебиёрад шумо ба, мойка пул мебиёрад, вай пул мебиёрад, ҳамин чизо ана ҳамон закусочное ки мегӯм ҳархела кунед. Шумо трасса бастед, ҳамин трасса ин пулай. Трасса закусочная ҳархела. Моҳи бирёни нағз кунед. Просто дута бассейна монед, моҳия монед, просто дута бассейна моҳи. Ин трасса. Дасти худаш қати бардошта жарид карда додан гиред. ҳамин трасса хубтарин аст унҷа, ҳам ба нағзиш ки унҷа ба оби тоза аст. Ҳаме чи ин бизнесҳои хуб карда метавонед дар ҳамон трасса. Беҳад хуб бизнесҳо карда мешавад. Ҳеҷ чи ки натонистед. ҳамин суратҳои ҳамон шаҳристон гиред, интернет ба партед, ҳамин иностранцҳое ки интересоват мекунад, ҳавоя гиреду кӯба гардонед. ҳамин ҳеҷ чи ки ҳунар надошта боша, ақал ҳамин кора карда метавонед. ҳамин расмои беҳтарин ҳамонҷо ба озераҳо аст, боло ба кӯба, ҷоҳои хубаша сурат гиред, чизҳои нағзаша, паррандаҳои хубаша, алафҳои беҳтаринаша, интернет ба партед. иностранцҳо заинтересоват мекунад, телефонотонро монед, вай мебиёд, гирифта ҳавая гардонед ҳамонҷо, хона меҳмонхона точ надоред, ман медонам, аммо адаптировать кунед барои иностранец, якта душевой кабина монед ҳамонҷо, якта унитаз монед, всё, ҳамон вай спокойно омадан метавонад, туриста қабул кардан метавонед. Ба ҳузур, пожалуйста, қабул кунед, суткаш ба пулаша гиред, хизматаша кунед, ҷавоб диҳед. Ягон чиз дига дар кор нест. Ман гум мекунам ки ман ҳозир 10 қариб идея додам шумо бага ки одами кор мекардагӣ бошед, кори ҳисобаша меёбед. Савол дар бораи хонаи дониш шудааст. Китоба мешавад ба хона оварда прокат хонем ва боз баргардонем? Конечно, окоҷонам. Вай дар хонаи дониш 4 услуга, даже 5-6 та аст, 4 шумо фаҳмидан дар кор. Якум, ҳамонҷо ба рафта 6 китоба хонда метавонед, бепул, беҳичи. Ин ягон шумо ба шинед, хонед, монед, боромада буравед. Бо рӯзи дига биёед, бохонед. Мисол. Дуюм, китоба метавонед ки харед. Пулатон бошад, харед гиред, баред, баред, ки худатон мешад. Любой момент. Сеюм, пул надоред, прокат багиред. Гиред, пожалуйста, проката бурда хонатон ба. Баймана мисол китоб 100 сомония. Унҷо ба 2 сум, 3 сум, 5 сум мехели проката. Мехели китобҳои қимат мисол аз 200 сум сар мешад то 5 сум мехели. Ана 2 сутка, 3 сутка шумо дар коритон мехонед, бурда мемонед. Чорум, китоба харидеду, хондеду, омӯхтеду. Баъд аз 1 маҳ, 1 маҳ, вай китоб шумо дар кор нашуд. Неки сифати китоба шумо эҳтиёт кардед, хат накашидед, чиркин накардед, китоба гардонда биёред. Мо китоба шумо бо мехарем обратно. 50% скидкаш қати бо мо мехарем. Ма ҳавай аз дига ҷо Россия, дига ҷо воз заказ намекунам ки қимат набиёд. Бо барои халқа мо гирифта баробар шумо ва китоба истифода кардед, се равно чиркин шуд, мо медонем. Барои мо скидкаш қати обратно мо ва китоба шумо мегирем, бо дигаро меомӯзад. Шумо бошаш ба дига китоб мегиред, ё ки дига китоб прокат мегиред. Шумо ба ҳам хуб, халқ ба ҳам хуб, шумо ба ҳам хуб.